ассалому алайкум бародаро, созин хубен, саломатиётон хубай. Ҳама каса хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо баҳри шумо 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои беҳтарин, нархҳои дастрас. боварӣ дорум бародар, мошини дилхоҳта ба нархи дилхоҳат меёвӣ. навора то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. раҳмат ки бародаро дар навори гузаштагӣ моро хуб дастгирӣ кардем. Зиндаву сарбаланд бошед. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд, бародаро мошин хона мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. ба мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. дӯстон, фикротона ҳатман дар комментария нависен. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл, 155 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. Яка мошини фурӯшии мо ҳаст Mercedes Benz C-класс, соли барор 1995, кузов седан, ранг боша сафед, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мегӯяд, ягон камбудӣ надорад. коробка, мотор, ходовой чотка, газ, бензин кор мекунад. кондитсионер дора, элегансия, хулоса мошин созай, ягон камбудӣ надорад. фақат мешини мошина ҳай мекунӣ. срочно сум дар кора гуфта мефурӯшум. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтеса 30,000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 192,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешава. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед. маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo X соли барор 1995, кузов седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. техас мотор 7 моҳи дига дора. мотор зурай гуфта камтарак арзон мешавад. харидори аниқ боша гуфта қарор дора мошин дар ноҳияи бобоҷон ғафуров бародаро. нархша боша гуфтеса 9800 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 63000 рубл. барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародар, ба рақамҳои дар рӯи экран занг зан. маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кун. ва бародари азиз, як бор дига хотиррасон мекунем ки шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. сеюм мошини фурӯшии мо ҳаст Volkswagen Passat, соли барор 1999, кузов седан, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. мотор 1.8 турбоя, ҳуҷҷатош 5 моҳи дига ҳаста, гази евро 4 задагай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, 100%. фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародар. нархша боша гуфтесаи соҳибаш 27000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 173,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародар, ба рақамҳои дар рӯи экран занг зан. маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кун. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Volkswagen Golf, соли барор 1998, кузов седан, ранг боша кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка автомат. кузов тоза гуфта, салон тоза, ҳуҷҷатҳои солона дора, ходовой 100%. мошин гуфта камтарак коробкаш кор дора. тамом, ягон расходи зиёдӣ надора гуфта, срочно фурӯхта мешавад. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар. нархи мошина боша гуфтесаи бародар 13000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 83000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 21099, соли барор 1996, кузов седан, авио мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш. мешини дам мегирӣ. мотор 100%, ходовой 80%, коробкаш 100%. срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри Хоҷанд бародаро. нархша боша гуфтеста 5500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 35000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед. маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
мегзарем ба эълони шашум Opel Astra F соли ба рӯришни 97 кузов универсал мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад газ бензин коробка механика мотор гуфтаи нав кардагием 100% краска навай хадавои 80% чашмёш ва рид надорад документош буд шудагиай срочно фурӯхта мешавад қарор дорад машин дар шаҳри Душанбе бародаро нархша боша гуфтесай 26 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 167 000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи муомилат дора марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занем бародаро маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz B201 соли ба рӯриши 1989 кузов седан ранг боша мокри асфалт объем мотор бошад 2.5 сӯзишворӣ бошад дизел коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад яксола ҳуҷҷат дорад фавран фурӯхта мешавад қарор дорад машин дар шаҳри Душанбе бародар нархша боша гуфтеса 18 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 115 000 рубл харидори кан креда боша гуфтаи арзон мешавад марҳамат бародар барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг зан маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кун. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаст Toyota соли ба рӯриши 1997 кузов хэтчбек ранг боша сафед объем мотор боша 1.5 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин ҳуҷҷатош яксола ҳастай дар ҳолати миёна қарор дорад фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро нархша боша гуфтесай 11 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 70 000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи занг зана омада дида дар пеши мошин савдо мекунем мошина марҳамат бародарои мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. наҳум мошини фурӯши мо ҳаст BMW 3 серия соли ба рӯриши 1996 кузов седан ранг боша сиёҳ мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин дар ҳолати миёна қарор дора мегӯяд мотор созай балонуш ҳасоза кам тарак кор дора мошин фавран фурӯхта мешавад қарор дора мошин дар шаҳри ваҳдат бародар нархша боша гуфтесай соҳибаш 10 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 64 000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад марҳамат барои маълумоти бештар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F соли ба рӯриши 1997 кузов хэтчбек ранг боша золотисти мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика мошинча тенҷа гуфта ягон дард надора нав моторш кардагем 10 моҳ тонировка дора балонош навай срочно фурӯхта мешавад ва мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро нархша боша гуфтесай 34 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 221 000 рубл харидори аниқ боша гуфта алишам мешавад арзонам мешавад марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед вариантҳои худтона пешниҳод кунед нархи гузорӣ кунед ва мошина харидорӣ кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 2107 соли ба рӯриши 2000 сол кузов седан мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика мошина гуфтаи моторш 0.3 звирай бензини холиқати фақат раднои краскаи хичай ягон ҷош варид кардагӣ нестай мошин дар ҳолати хуб қарор дорад фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар ноҳияи Мастчоҳ бародаро нархша боша гуфтесай 6 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 38 000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи савдо мешавад марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. мегзарем ба эълони 12 Opel Astra F соли ба рӯриши 1998 кузов хэтчбек ранг боша серебристи мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад срочно фурӯхта мешавад гуфтай маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародар қарор дорад мошин дар шаҳри Бухтар бародаро нархша боша гуфтесай 30 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 192 000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи савдо мешавад алишам мешавад марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва бародари азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки то охира тамошо кардем моро дастгирӣ кардем зиндаву сарбаланд бошед то навори оянда худтон эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад хайр.